имрӯз мо ба мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 5 оид ба бозиҳои дастави шаҳри Душанбе омадем, ҷое ки даҳҳо духтарон зери роҳбарии мураббии ботаҷриба Рухшона Тайғуншоева ва нозикиҳои риштаи волейболро меомӯзанд. оғози сол нақшаҳои нав, ҳадафҳои бузург ва қадамҳои устувор барои расидан ба нишондодҳои нав. ин ҳама аз тамрингоҳ оғоз мешавад ки мураббӣ нуқтасанҷона бо духтарон кор мекунад. طبق نقشه تعلیمی مکتب ورزشی رقم 5 ما همچون سرمربی کار اول سر میکنم از گروهی که دارم، یعنی دو گروه مشقی ورزشی و گروه مکمل. این حال ما در گروه ورزشی مشقی سال دوم قرار داریم و ما از روی جدول مکتب، از روی نقشه تعلیمی کار پیش بردیم. تمرین ها رو ما از جهت تکنیکی، تاکتیکی، تیاری عمومی جسمانی، تیاری مخصوص کار سر کرده استیم و اول تمرین ها و آمادگی ثانی به مسابقه های چهاربینایی که در تقویم چهاربینای سال 2026 هستند با ما البته تیاری میبینیم و ثانی از اون تقویم بین المللی که چی در کاو چی در آسیا مسابقه هستند کوشش کنیم که اقلا در اون مسابقه اشتراک کنیم برای می آمادگی دادیم. воқеан дар ҷомеаи имрӯза иштироки фаъолонаи бонувон дар варзиш аҳамияти махсус дорад, зеро варзиш танҳо ҳаракат нест, балки роҳи тарбияи ирода, таҳкими саломатӣ ва эътимод ба худ аст. махсусан барои духтарон волейбол имконият фароҳам меорад ки на танҳо ҷисман солим бошанд, балки рӯҳан қавӣ гарданд. варзиш ба духтарон хеле хуб аст. мисол якумуш барои саломатӣ, дуюмуш мо ватани худамонро дар бисёр ҷо муаррифӣ мекунем. рӯз ба рӯз зали варзиши мо бисёр духтарои нав ҷавон мебиёяд. рӯз то рӯз мо пеш рафтаистем, кӯшиш кардастем, бисёртар шидастем. мисол бисёр чиро ёд мегиранд, чизеро ёд гирифтагианд бо як чизи дига. мисол муаллима бисёр чӣ мефаҳмона, як бисёр чизи нав мега. мисол чизе кӯҳна буд кӯҳна монд. ози мо кӯшиш кардастем ки пештар равем, тактикаҳои навро ёд гирем. тамринҳои волейбол аз машқҳои гармкунии бадан оғоз меёбад. ҳар як ҳаракат бо назорати дақиқи мураббӣ иҷро мешавад. рухшона Тайғуншоева бо ҷиддият ба шогирдонаш техникаи дурусти қабул, партофт ва зарбаҳои дақиқро меомӯзонад. من از خردسالی به این نمودی ورزش آمدم و والیبال به من خیلی اهمیت کلان دارد و من سال تا سال در اینجا مشق کرده ایستادم و میخواهم پرچم ملی خود را در دیگر دولت ها بلند بردارم. در طول سالهایی که من در اینجا مشق کردم بسیار چیزها را از مربی خود آموختم و از خردسالی در دسته های خردسال و نورسان بازی میکردم. حالا باشد عضو دسته کلان ها هستم. امسال مسابقات خیلی زیاد هستند و ما کوشش می‌نماییم که بسیار تمرین کنیم و در مسابقات جای اول گیریم.
ёдвар мешавем ки мактаби варзиши захираи олимпияи рақами 5 дар рушди намудҳои даставӣ аз ҷумла баскетбол, волейбол, чавгонбозӣ, ҳендбол ва тенниси рӯймез нақши муассир дорад. Дастпарварони ин муассиса узви дастаҳои мунтахаби кишвар буда пайваста дар сабқатҳои байналмилалӣ ширкат меварзанд. махсусан соли 2025 барои духтарони волейболбоз ки шомили тимҳои ҷавонону наврасон ҳастанд соли андохтани таҷрибаи байналмилалӣ буд. иштирок дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар кишвари Озарбойҷон миёни духтарони то 16 сола дорӣ шуд аз мусобиқоте маҳсуб меёфт ки барои ин суннисол қадамҳои аввал буд. ҳамзамон бори аввал Тоҷикистон мизбони мусобиқаи кава миёни наврасдухтарон гардид ки дар ин чорабинӣ низ дастпарварони Рухшона Тайғуншоева ҳунарнамоӣ карданд. мунтахаби асосии волейболи кишвар ки қариб пурра аз дастпарварони мактаби варзишии захираи олимпияи рақами 5 таркиб ёфта буд, дар шаҳри Тошкенти Ӯзбекистон соли 2025 дар мусобиқаи Ассотсиатсияи волейболи Осиёи Марказӣ ширкат намуда бозиҳои хотирмон низ нишон доданд. бино ба гуфти мураббӣ, ҳар иштирок ва рақобат бо тимҳои хориҷӣ сатҳи волейболи моро бештар мекунад. аммо як нуқтаи дигарро низ ин мураббӣ таъкид кард. боиси хурсандӣ буд ки дастпарварони мактаб ва кулли духтарони аъзои дастаи тими Якачини Тоҷикистон дар ин мусобиқаҳо ширкат варзиданд. гарчанде ки соҳиби ҷойҳои сазовор нашуданд, вале чӣ қадар таҷрибаҳои ба худ ёд гирифтанд, яъне аз ҳамон таҷрибаҳое ки бо ҳамон дастаҳое ки дар лигаи ҳолӣ бозӣ мекунанд, аз онҳо чӣ қадар чизҳое ёд гирифтанд. ман ҳам ҳамчун мураббӣ дидам ҳамон ҷои камбудиҳое ки буданд ва кӯшиш мекунам ки ҳамон камбудиҳои назаррасе ки буданд ҳамонҳоро бартараф кунем. мо дастпарварони мактабҳои варзишии ҷамъ мекунем, мерем мусобиқаи байналмилалӣ. мо кӯшиш мекунем ки дар ҳамон мусобиқаҳо аз онҳо қафо намоем. унҷо мебинем бозингарон аз лигаҳо, аз клубҳо, ба мо мегӯем мо аз мактабҳои варзишием, бовар хандаашон мебиёнд ва ё мебиёнд аз унҷо аз клубҳо. нахоҳ бозингарони мактаби варзиш бо клубҳо рақобат кунанд. бозиҳои исломӣ бо ман хотирмоҳ буд, барои он ки бисёр дастаҳои бақувват буд. Туркия, Афғонистон, Эрон, Озарбойҷон. ин бозиҳо ба мо як таҷрибаи хеле хуб шуд. вақте ки мо бо дастаҳои пурқувват ва бо бозингарони пурқувват бозӣ мекунем, ин ба мо як таҷрибаи хеле калон мешавад ва аз онҳо мо бисёр чизҳоро меомӯзем. дар ин ҷо ҳар як духтар кӯшиш мекунад ки беҳтар аз дирӯз бошад. хатогиҳо ислоҳ мешаванд, малакаҳо табдил меёбанд ва рӯҳияи даставӣ қавитар мегардад. тамрин на танҳо омӯзиш, балки мактаби интизом ва масъулият аст. машғул шудан ба волейбол қомати зебо, ҳаракатҳои сабук, вокуниши тез ва фикрронии дастаҷамъиро ташкил медиҳад.
аз ҳама муҳимаш ин бозӣ ба духтарон ҷасорат мебахшад ва онҳоро барои муваффақиятҳои оянда омода месозад. Я выбрала волейбол, потому что это очень даже развитый спорт. А еще я в детстве ходила на дополнительные, и там к маме игрока сборной Хуршайдодовой Анисы. Вот из-за этого я захотела пойти на волейбол, и вот я уже тренируюсь 4 года. Каждый год мы ставим себе цель, чтобы получать первые места, поэтому мы тренируемся усердно. И для того, чтобы получать первые места, это, во-первых, нужна дисциплина, поэтому все приходят на тренировки, тренируются. Наш тренер Рухшона Тайгуншоева очень хороший тренер, которая у нее огромнейший опыт, и в связи с этим она объясняет доходчиво, и пока мы на высоте, а дальше больше. В Таджикистане помимо команды Душанбе есть команды Сурда, также команда ВМКБ, которая Горно-Бадахшанской автономной области, которые также очень сильны, поэтому наша команда тренируется сильно и усердно, чтобы получать первые места, обыгрывать эти команды и быть всегда на высоте. ما باید دخترای قد بلند را با همین بازی والیبال جلب کنیم. از سبب همین تنقیصی کشیدن ما با همین دخترها امکانات میکنیم که بیایند در سکت والیبال اشتراک کنند. بعد از روی قابلیتشون ما امپولشون رو معاین میکنیم و با اونا کار میکنیم. برای همین ما کوشش میکنیم که البته دخترای قد بلند جلب کنیم، ولی نفرانی هم هستن که گرچند قد بلند نداشتن لیکن مهارت خوب دارن، اونا رو مثلا با امپول مثلا لیبرو یا در محافظت استفاده میکنیم. خیلی دختران میبینن، خیلی کوشش میکنن که بازی والیبال چقدر نازک است. همین یعنی مثلا یک بازیگر یک امپول رزوا ببینیم او چقدر نازکی داره که در یک لحظه باید چیکار کنه. هم بازیگر هجومش از یعنی از دفاع برود، از بلوک برود، هم تو باید چقدر تا نقطه معین روان کند. هم با دیگر برای همین دخترها اصلا توجهشون نظر به سالهای پیشتر زیادتر است. дар ҷараёни тамринҳо лаҳзаҳои ҷолиб зиёданд. Зарбаҳои зебо, қабули ғайри чашмдош, иштибоҳҳо, асабонияти мураббӣ, вале ҳамааш қисми ин бозӣ пурҳаяҷон аст. Хандаи духтарон, дастгирии ҳамдигар ва ҳавасмандии беандоза нишон медиҳад, ки волейбол танҳо бозӣ нест, балки як қисми ҳаёти онҳо аст. Я хожу на волейбол, потому что сюда ходят многие мои друзья. Это очень-очень-очень полезный вид спорта. Мы тренируемся очень много. Каждый день готовимся к соревнованиям и надеемся получать призовые места. Несмотря на все трудности, мы остаемся здесь, мы не бросаем спорт. Мы ставим себе цели и идем к ней. И наши цели – это выигрывать на соревнованиях. البته خیلی کوشش میکنم که با همون تاکتیک معاصر منم در همون گروه جاری کنم، چه در گروه خودم چه در گروه دسته یکی چی. یعنی هر کس امپوله ها مثلا مید بلوک، پایک، دگنال باید همون، ولی بازم همون حد امکانات نمیده که ما همون امپوله ها رو استفاده کنیم. ولی برای ما کوشش کردیم که همین
волейбол муосира ҷорӣ кунем ҳам дар гурӯҳ ҳам дар дастаи якичӣ. соли 2025 бо мо хеле хотирмоҳ буд. мо як гала бисёр мусобиқада иштирок кардем. мусобиқои ҷумҳуриявӣ, мусобиқои шаҳрӣ. мақсади асосии духтарони мо якумуш чемпион шудан аст. мо дар бисёр мусобиқо иштирок карданием. дар нишон медиҳем ки мо бақувват ҳастем, сахт ҳастем. ва дуюм ҳадафи мо иштирок дар мусобиқои берун аз Тоҷикистон аст. кори мураббиёне мисли Рухшона Тайғуншоева саҳми арзанда дар тарбияи насли солим ва фаъол мегузорад ва шояд он рӯз дур нест ки маҳз аз ҳамин толор ситораҳои ояндаи волейболи кишвар дурахшиш кунанд.